Падари шодравон Дамирбек Олимов. Ман миннатдорам даъват кардагитон ба. Ту худат як фарзанд ҳастӣ, бояд пеши мо бошӣ. Фахр мекард, ки ман хуҷандӣ шудам, гуфта. Ана ҳамин гуфтаҳо ҳамаш асос дорад, устод? Касе ки дурӯғ гуфт, ҳамаш худоба. Ва барои хондани сурудҳои Дамирбек. Кадомиш ба як рӯз гапи сахт задам, ки нахон дига суруда беиҷозати ман, ҳамин суруда. Охирон сафарашон ба назди шумо чанд рӯз пеш буд? Охирон дидор 21-уми январ, 10 дақиқа истод ҳамиҷоба. Флешка ба сабт шуда мондагӣ, ҳеҷ аз ёд намерад. Нақлиёти Дамирбек ҳамон рӯз ман дидагимам не, ҳамо худошон. Ана ҳаминаш ба афсӯс мехӯрам, ки ман паяш нашудам, мегуфта. Дуруд ба оное, ки моро аз он тарафи экран чун ҳамешагӣ тамошо мекунед. Ин Ютуб канали Аҳрори Channel аст. Ному насиби ман Маҳмудхон Аҳрорӣ. Ба хотири иҷро намудани хоҳишҳои шумо, талаботи шумо, чун ҳамешагӣ мо талош дорем. Ва боядам гӯям, ки дар моҳи июн аз рӯи нақша дар мо фақат интервюҳои эксклюзивӣ аст, яъне ки мо фақат мусоҳибаҳои эксклюзивиро ана ҳамин моҳ манзури шумо мегардонем. Бинандагони азизу арҷманд, гуфтане ҳастам, ки имрӯз дар паҳлӯи ман ҳамон нафаре нишастан қарор доранд, ки замони қайди ҳаёт будани ҷигарбандашон мо чанд барномаҳо доштем, чанд суҳбат доштем ва борҳо гуфтугӯҳои паси кадрӣ доштем. Маҳмудхон ба мо имконияти хуб дода истоданд, ки ҳамаи ҳамватанон, ҳамаи мухлисонро бо ин рӯзи иди муҳити зист табрик кунем ва ҳамеша ватани азизамонро ободу тозаву зебо нигоҳ дорем. Имрӯз ба мо муяссар гардид, ки падарашонро даъват кунем, устоди санъатро даъват кунем, ҳамон нафаре, ки барои рушду нумӯи овозхони дӯстдоштаи шумо саҳмашон беандоза аст, ҳамон нафарро даъват кунем. Устоди арҷманд, падари шодравон Дамирбек Олимов, Ботур Олимов. Ассалому алайкум. Хуш омадед. Омадани шумо ва рад накардани шумо на танҳо таъби моро, балки таъби мухлисону ҳаводорони ҷигарбандатонро низ чанд карата хурсанд гардонед. Устод, хуш омадед бори дигар. Раҳмат, раҳмат, саломат бошед. Як саломи шумо ба бинандаҳои мо. Ассалому алайкум, тамошобинони канали Аҳрорӣ. Боварӣ дорам, ки тамошобинонатон аз ҳамин рӯз эътиборам бисёртар мешавад, худо хоҳад, худо хоҳад. Ман миннатдорам даъват кардагитон ба. Раҳмат, писарам. Саломат бошед, устод. Бо Муҳсинҷон пайванди шумо, яъне хешу табори шумо, ҷани шумо, агар хато накунам, Муҳсинҷон Расулов. Ҷиян мешавад. Ҷан. Хабар гирифт, хабардор шудам, ки имрӯз шумо дар Хуҷанд. Бале. Яъне корҳои худатон, ташвишҳои худатон одатан зиёд мебиёед ба Хуҷанди бостонӣ? Акнун набераҳо ҳозир дар Хуҷанд зиндагӣ мекунанд. Ҳар ҳафта як шаб, ду шаб омода наздишон меистам. Имрӯз як кори худам кити омода будам, даъват кардем, мо рад накардем, ҳамин. Аммо ман боре шунида будам, ки устод, чанд сол муқаддам шумо ҳамин кору фаъолиятатонро дар Хуҷанди бостонӣ ба роҳ монда будед, а? Ҳамин асос дорад? Бале, соли 1994 дар зери роҳбарии устод Ҷӯрабек Набиев дар ансамбли Дурдона кору фаъолият бурдем то соли 2000-ум ё 2002 буд. Баъд замона баъд шудан, баъд ансамбл вай шуд, мо баъд қишлоқ рафтем. Ансамбл пароканда шуд? Ҳа, ансамбл пароканда шуд. Яъне тахминан 6-8 сол шумо дар Хуҷанд Дар будед? Хуҷанд будем. Маърако мерафтед? Маърака мерафтем. Ҳамун солҳо худаш аз соли ҳамун 96 ин тараф маъракаҳоям кам шуда буд. Замон медонед, ку замон чӣ буд, ё он вақт шумо майда будитон, намедонитон. Баъде ки қишлоқ рафтем, хай, зиндагӣ маҷбур мекунад, мо муҳоҷир шудем, нони муҳоҷириам чашидем, чанд сол рафта омадем. Баъд Дамирбек омӯзишгоҳи Содирхон Ҳофиз ба дохил шуданд, баъд ҳамаша супурдем ҳамон касба. Ва инҷа зиндагӣ мекард, мо қишлоқ зиндагӣ мекардем. Ва хуҷандӣ шуда мондам баъд ҳаминҷо. Дар аввал, масалан, шумо ё модарашон зиддият баён намекарданд, ки масалан, ту худат як фарзанд ҳастӣ, бояд пеши мо бошӣ? Не, вақте ки ҳамин синфи ҳафт буд ё синфи ҳашт буд, бачаҳои айни вақти гузаштааст, ку шӯх мешаванд ё. Баъд ман гуфтам: «Бачаам, ҳамин чӣ ба мерӣ, кадом касб ба интихоб мекунӣ?» Баъд гуфт, ки: «Дадаҷон, ман ҳамин касби шумо». Ман гуфтам: «Ин касби бисёр ҳам душвор не, ҳамин касба». Баъде ки гуфтам, ки майлаш, имсол туя бурда ҳамин Содирхон Ҳофиз ба мемонем, гуфтам. Баъд ва ёям дига ҳамин ду дасткушонро бардоштану фақат ҳамин тарафи санъат ба вай кардам. Баъзе муаллимот шикоят мекарданд, ки Дамирҷон ҳамин қадр нағз мехонда, ҳозир сал суст шудагӣ. Ва баъди ҳамин гапи мо умуман худаша ҳамин санъат ба бахшид. Он вақт клавиш менавохт. Баъд омада як кас гап занад, ҳеҷ ки бовар намекунад. Баъд аз як моҳаш ман хабаргирӣ омадам. Баъд аз як моҳи дохил шудам, раҳматӣ Ҷӯраев гуфта, ки тамбурчӣ буданд, муаллим. Баъд гуфтанд, ки: «Ботурҷон, ҳа, як гап занам ме?» «Чӣ?» Баъд Дамирҷони шумо баромада истед, шумо мегуфтанд. Ҳамин хел Дамирҷонам нисбати устодаш бисёр як меҳраш буд. Шумо гуфта баромада истед. Баъде ки баромад, гуфтанд, ки ино чанд сол истин тамбур менавозанд? Баъд ман гуфтам, ки тамбур манакун ҳоли тамбур надорад, гуфтам, ҳамин ҷо омада як моҳ шуд. Баъд гуфтам, ки не, ино аллакай тамбурро навохта метонанд. Ман гуфтам: «Хай, нафаҳмидам». Яки вай фаҳмонда будам, ки ҳамин хел як рӯз кисат ба пул мешавад, як рӯз намешавад, ҳамин хел касб. Чӣ қадар интервюҳо гирифтем, чӣ қадар дар суҳбатҳо будем, ки ҳар нафар мегуфтам: «Э, мо дӯсти наздик будем, мо дӯсти содиқ будем, мо бо ҳам будем». Ана ҳамин гуфтаҳо ҳамаш асос дорад, устод? Хай, ку, Маҳмудҷон, ман чӣ гуфта метавонам? Касе ки рост гуфт, касе ки дурӯғ гуфт, ҳамаш худоба. Лекин шукр мекунам, ки мана то ҳамин рӯза дӯстошон хабар мегиранд аз ваё. Ман ба ҳечи дар кор, як салому алейк, як аҳволпурсӣ кунам, ман ба бас. Бисёр рафиқошон аҳволпурсӣ мекунанд. Мана Қурбонҷон Бобоҷонов, Суҳробҷон, Давлат, бисёр, умуман бисёр бачаҳо занг зада меистанд, ки аҳволатон чӣ хел. Ман аз ҳамаи дӯстошон миннатдор. Чанд рӯз пеш бахшида ба гиромидошти хотири неки Дамирбеки азиз як барномаи консертӣ дар пойтахт баргузор гардид, 22-юми май буд. Бале. Иштирок доштед? Иштирок доштам. Чӣ хел гузашт? Ба дараҷаи олиш гузашт. Ҳамин хел умед надоштам. Мисол, ягон рӯз режиссёр ки кор, коргардонаш ки ҳам кор карагӣ набудем, ҳичи ҳичи хабар надоштам. Вайҳо фақат ман занг зада гуфтанд, ки ҳамихел, ҳамихел мекунем, шумо розӣ? Ман гуфтам: «Хай, худо хайре тиҳад, ман розӣ. Шавад агар, кунитон, фақат ба дараҷаи олӣ шавад». Баъд ҳамонҷо рафтем. Хай, писарчи хурдиша як суруд кара бурда будем, суруди Дамирбекити. Хушрӯй гузашт. Зал ба ҷо набуд, зал ба ҷо набуд, одамо вайҳо бишитанд, роҳрав бишитанд. Ҳамонҷо ба мана саҳна даъват кардам. Ман иқа гапи дуруст гуфта натонистам, лекин ман аз ҳамаи ҳамин ташкилкунандагони ҳамин барнома миннатдорам, аз ҳамаи санъаткороне, ки дар он ҷо иштирок карданду сурудхонӣ кардам, ман миннатдорам. Устод, ин баъди Дамирбек Олимов чандумин консерт бахшида ба Дамирбек? Ин дуюмин консерт. Як консерт худи Рӯзи кушодашавии мактаби санъат ба дар Ғончи шаҳрак, ҳамунҷо ба Қурбонҷон Бобоҷонов ташкил карда буданд. Хоҳиши шумо чӣ гуна аст? Мехоҳед, ки масалан, ҳамин ба ҳукми анъана дароиду, масалан, ҳар сол як маротиба? Хай, ҳар як падар мехоҳад, ки номи писараш, фарзандаш барои абадӣ шудан. Ман мехостам, ки хай, ҳар сол набошадам, 2 сол, 3 сол ба як бор ҳамин хел консертҳо шавад, нағз мешуд. Агар ман метавонистам, ки маблағам бисёр мешуд, ман худам мобайни 3 сол, 4 сол ба як бор Дамирбекхонӣ мегузарондам. Фаҳмидида? Мана, ҳама як барнома кара, худи фестивал бо ин кара. Мисол, Дамирҷона бисёр сурудош, мана, то ҳолия, мисол, кимчанд сурудаш миллионер шуда рафтааст. Мухлисо, шогирдо бисёр баромад кара, сурудоша хондосиянд, ки ҳамонҷо ба худи конкурс бо ин карда, як камтар маблағ гузошта, мисол, ҷои якум, ҷои дуюм, ҷои сеюм, хел кунем мешуд, бисёрам нағз мешуд, ба фикри ман. Не ки мана мухлисошон аз Ӯзбекистон ҳамин чизои ман ба пешниҳод карданд. Умр агар вафо кунад, худо хоҳад, умр дароз бошад, худо хоҳад, ҳамин корое мекунем, насиб бошад, худо хоҳад. Устод, бобати ҳамин зид будану набудани шумо, ки вақте ки сухан меравад, ман як чиро пурсида гузаштанӣ ҳастам. Масалан, аз шодравон Дамирбек Олимов кам нест сурудҳое, ки боқӣ монд, ва албатта имрӯзҳо мо мушоҳида мекунем, кам нестанд нафароне, ки ба ҳамин услуби Дамирбек ҳавас мекунанд, тақлид мекунанд. Дар умум гӯем, киҳо ҳақ доранд барои ҳамин бозхонии сурудҳои Дамирбек ва киҳо ҳақ надоранд ва барои хондани сурудҳои Дамирбек чӣ кор кунанд онҳо? Ман ин саволе шумо додид, ман ягон касби зид не. Ман фахр мекунам, ки суруди бачаи мана мехонанд, лекин дуруст хонанд. Не ки он сурудое, ки ҳозир тайёр кара мондагӣ, кам кам кара мондагӣ, насароидагӣ, бигзор аввал иҷозат гиранд. Он сурудое, ки насароидагӣ, дар дасти ман нест, не ки ваё худашон меёванд ҳамн Ютуба. Ман ин чизое наметонам. Ақаллан ё як бор пурсанд, ки шумо розӣ ме ҳамин чиза хонда? Баъзеҳошон худашон баромада, ман кадомиш ба як рӯз гапи сахт задам, ки нахон дига суруда беиҷозати ман. Ҳамин суруда, мана, 200-та сурудаш хондагӣ, хон, ман туи нахон намегӯм, лекин хай, ба дараҷаи нағз хондан дар кор, на он ки, мисол, ҳамин тӯйба як кас мегӯяд, ки ту суруди Дамирбека хон, вай ҳамин лишь бы ҳамин суруда хондан не. Хай, хондан ба як хушрӯ кара хондан дар кор. Яъне ки он сурудҳое, ки нотамом буданд ё аз забони худи, мисол, Дамирбек манзури омма нагардидааст, онҳоро нахонанд? Нахонанд. Устод, шуморааш маълум аст, ки масалан, ҳамин чанд сурудҳо нотамом монданд ё манзури омма нагардиданд? Ман намедонам, ки як шаш ҳафт суруди дигар. Мана, Мӯҳсинҷон ду сурудиш хонд, не ки инам ман ҷанг кардагӣ, инам танбеҳ додагӣ. Як бор пурсам, ман акун мақсади ман бачако шудост, мумкин якташ ҳама суруди нохонди дадаша хонад, бисёрам нағз мешуд. Яки дига сурудое, ки вай сароидааст, хондан гирам. Аз ҳамон рӯз сар карда, мана, то имрӯз мо мушоҳида мекунем, ки пайваста ҳамин телевизионҳои маҳаллӣ, радиоҳо пайваста ҳамин таронаҳои Дамирбекро мемонанд. Шудааст ҳолатҳое, ки, масалан, гуфтед, ки як муддат ҳамин писари маро аз телевизионҳо дур нигоҳ доред, яъне пахш накунед, ё аз радиоҳо? Ҳамин гуна рӯзҳо баногу буданд? Нагуфтиям, ягон ташба гуфтагим не. Ман гуфтам, ки то ҳол ман телевизиони вилоята тамошо намекунам. Хай, кун, тоқат мекунед, кун, бар сари фарзанди ояд одам ҳар чи ояд бигзарад. Хай, кун, пешониба ҳамин хел будааст. Бигзор сурудошо монанд, телевизион ҳастме, радио ҳастме, ман зид намебарам. Устоди мо телевизиони вилоят гуфта дар назар доранд, ки он телевизионҳое, ки дар ҳудуди вилояти Суғд аст, ҳамин тавр? Ҳамин тавр. Яъне ки тамоми телевизионҳоро дар назар дорад. Устод, нороҳат накардем шумо? Не. Биёед, андак таваққуф кунем, а? Хай, ҳеҷ гап не, давом додан гирем, ҳеҷ гап не, худам медоштаганде. Салом, дӯстон! Анакнун як дақиқа вақти шуморо мегирам. Бояд қайд намоям, ки сарпарасти кулли барномаи мо ин, албатта ки, бонки Имон Интернешнл аст. Ин бонк бахшида ба 25 солагии хеш аксияи Бурнок 2025-ро оғоз мекунад. Интиқоли пулиро танҳо аз Имон Интернешнл Қабул кунед. Барои ҳар як 500 сомонӣ интиқоли пулӣ соҳиби як ID гардед ва иштирокчии аксия шавед. Имконияти ба даст овардани яке аз мошинҳои электронии BYD E2 ва мукофотпулии ҳармоҳаро аз даст надиҳед. Имон Интернешнл, дӯсти молиявии шумо. How would you say like my love in Persian? Azizam. Азизам, мехоҳам бо ту бошам, дар олами орзу бошам, бо ту рӯбарӯ бошам, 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 азизам. Бовар кунед, ман ҳамн барномаи шумоя то охириша тамошо кардагим не, ҳоле наметонам. Одамое ки мегӯянд, мана шумо гуфтед, ки як аз мактаб рафта, як устод мо интервю гирифтагӣ, ва ё худашон гуфтанд, ки мо омада аз ман фалончо интервю гирифт ҳамон рӯз. Ки хай, ҳамон дидагӣ якун як дақиқа мумкин тамошо карда тонам, баъд тамошо карда наметавонам. Суруд дошам, мисол, гӯш мекунам, хай, камакак як қатор, ду қатор, ҳамин. Ҳоли то охириша тамошо кардагим не. Барои муваффақияти фарзанд пеш аз ҳама падару модар аввал бовар мекунанд. Боварӣ доштед, ки масалан то ҳамин дараҷа, масалан, берун аз Тоҷикистон Дамирбек машҳур мешавад? Дӯст будем мо Дамирҷон. Вайам чӣ ки дилаш бошад мегуфт, ман чӣ ки дилам бошад мегуфтам, ки мисол, хай, мегуфтам, ҳофиза гаштидия, ту ҳамин хел, ҳамин хел шӯхӣ мекардем, исусу неки ҳами акун фаҳмида будам, мегуфтам, ки бачам, акун ту сал номдор шудӣ, эҳтиёт шав. Ин гапҳое мегуфтем, лекин то ин дараҷа шудагиша ҳамон рӯзи вай фаҳмидам ман, ҷанозаш. Хай, шукр, ки ҳамин хел будааст, ҳамин хел фарзанд будааст, ки ҳамин хел одам аз Америка одам омад, аз Канада одам омад, хаз аз ин Ӯзбекистон беҳисоб, аз Эрон як журналист баромада омаданд. Ба ёд, ман ба занг мезадам, як рӯз баромада омадам, аз Эрон баромада хеста омадам. Хай, баъд фаҳмидам, ки ин ҳамин хел шуда будаасту мо бехабар монда будем. Ана ҳаминаш ба афсӯс мехӯрам, ки ман паяш нашудам, мегуфта. Ҳама мо ай дунё мерем, де, имрӯз пагане, фардо мерем. Просто як кас баъдтар, як кас зертар мерад. Илоҳим, Худованд насиб кунад, ки ҳамин одамои наздикамо, ки ҳамон тарафро вохӯронад. Фарзанда якташам фарзанд, даҳташам фарзанд, даҳта беам месӯзед, якта беам месӯзед. Аз тақдир гурехта намешавад, Маҳмудҷон. Ҳозир калони фарзандашон чанд сола, устод? Духтараш синфи нӯе тамом кард, Иззатмо синфи нӯе тамом кард, Олимҷон синфи ҳашт шуд, Хуррамшо синфи чор шуд. Хуррамшо полвон, ранги додош полвон вай. Охирон сафарашон ба назди шумо чанд рӯз пеш буд? Охирон сафараш ино дар як қишлоқи кӯҳистон ҳамроҳи Нигина Амонқулова тӯй доштанд, маърака 21-уми январ буд. Барф калон. Баъд занг зада гуфт, ки модараш апа мегӯд, апаҷон, ваю Нигина бону мерану хона тайёр кун. Баъд ваё наомаданд, чӣ хел вақташон шуд, яку яксара узр гуфта бирафтану баъд худаш омад ҳамроҳи ҳамон гурӯҳ. Ҳама даромданд, рӯи ҳавли 10 дақиқа истод ҳаминҷуба. Охирон дидор 21-уми январ. 21-уми январ. 2022. 2022. Ҳаминҷуба дидагим, охирон сафараш ҳамон буд. Баъди ҳамин, хай. Телефон ҳар рӯз 10 маротиба телефон мекард, вай мекард. Вай ҳамин рӯзи 20-уми мая бисёр нағз медид. Рӯзи 20-уми май рӯзи таваллуди устод Лоиқ. Якумин бор консерт Душанбе мондагиш ба 20-уми май буд. Дуюмаш 18-уми май буд. Меҳмуд як рӯз пешу пеш буд. Ҳамин мегуфт, ки ман ҳаракат кардам, рӯзи устод Лоиқ консерт монам. Вай Маҳмудҷон худаш фахр мекард, ки ман хуҷандӣ шудам, гуфта. Ҳозир чанд вақт боз фарзандонашон дар Хуҷанд? Аз ҳамон соле ки омадагӣ, чӣ хел омадагӣ буд, аз ҳамон сол, мисол, ман вай 2009 сол хонадор кардам, арӯсаш камтар назди мо буд. Баъде ки ман аз Россия омадам, духтарчиша таваллуд кардам ва оварда будем. Аз ҳамон соли 2010, вай пеш аз соли 2006 вай Хуҷанд бую. Ҳозир то ҳозирам бачаҳо ҳаминҷо мехонанд, ҳаминҷо мехонанд. Хай, ман модарашам оварда мондагӣ ҳаминҷо ба назди иноба. Худам мебиём, мерам, худо хоҳад, худамам мебиём, насиб бошад. Кун нафақа ба камакак дига мо баъд бисёртар во мехӯрем ҳарду мо. Худо хоҳад. Худо хоҳад, худо хоҳад. Набераҳо ҳамин рафтору кирдори падарро оҳиста гирифта истоданд ба худ? Акун тарафи сарояндагӣ бигирем агар, ҳар сеш нағз, лекин аз ҳама зӯраш духтараш. Ин касба намерам мегӯду, неки у неё слух абсолютный мегӯям ку. Ҳамин кадом вай суруди русими, англисими, аз они дадошми точно мехонад, бе ягон фальш. Олимҷонам нағз. Хуррамшо акун мана саркароз Хуррамшо, худо хоҳад, Хуррамшо мерад ҳамин вайба то будана ҳамин кор роҳ ба меандозем мо. Хай, акун Маҳмудҷон, акун ёди ҳамун кити мегардам, ягон дақиқа беёди ҳамун нест. Ман мисол Хуҷанд мебиём ку, Хуҷанд мебиём, ҳамин куҷое ки гузаштем, хотирам мебиёд. Таги мост ки гузарам агар, як рӯз ҳамин истода омада, мошинаша дошта, аҳмад дори вай вай кард. Ҳамун сол ҳамин таги мости поини стадион ҳаст ку, якта чи кушода шуда буд, хел кофе метиҳад, вай ба сабой мебиём, ҳамунҷо ҳамун эсам мебиёд. Дигар ҷо мерам, чӣ коре кардаги вай, ҳамин чӣ хеле ки медонам, куҷое кай ки биём, як ҷо мебурд. Як инҷа бинед, ина бинед, инҷа бинед, ина бинед. Ҳамин кӯчаба гузаштагӣ бам, куҷое ки ду кас шудем, ин ҳамин флешка ба сабт шуда мондагӣ, ҳеҷ аз ёд намерад, ягон лаҳза аз ёд намерад. Ҳамааш ҳамин хотир ба ман то ҳола нури Хуҷанда рафта наметавонам. То ман ҳамин вақта мумкин устодам намебиёд, гуфта хафа мешавам, ман рафта наметавонам, унҷо даромада наметавонам. Гуфтам ки як ниҳол шинондагӣ, нависта мондагӣ Дамирбек гуфта, шабакӣ рафта тамошо карда мебаравам. Мошинаша гуфтед, устод, яъне нақлиёти Дамирбек имрӯз дар дасти шумо? Не, нақлиёти Дамирбек ҳамон рӯз ман дидагимам не, ҳама худошон вай кардагӣ. Вай нақлиёт восстановить не подлежит. Дигар аз вай нақлиёт хабар ҳам надоред ва лозимам не, вай лозим набуд. Хай, як суми муайян ба худошон нест карданд бачаҳою. Хай, он шаб чӣ шудагӣ маълум не, ноаён, худо худаш медонад, дига ҳички. Гуфтушунидҳо ҳар гуна то имрӯз, масалан, баъзеҳо мегӯянд, ки аз маърака омада истода буд, баъзеҳо мегӯянд, бо дӯстонаш буд. Хай, кун санъаткор аз маърака мебиёд. Телефони чанд вақт пеш суҳбат доштед, устод? Ҳамон рӯз соатҳои 5 суҳбат доштем. 5-и бегоҳ. Вай мегуфт, имрӯз маъракам аст. Ҳамон рӯз маъракаш набуд, не ки гуфт, ки дадаҷон, ман телефон кардем, ки ман якта маъракачо бунобду мерам. Баъд дига ҳамин ки занг назад, соатҳои 10 занг задам, нагирифт. Ҳамин охирон бор ҳамин, дига занг нашуд. Ҳамин соатҳои чанд буд, мерам гуфт, телефон карда, мерам гуфту. Ҳамин хел кор акун шудаги. Соати 4-и саҳар ман шунидам. Акун ман ин чиз ба як киса гунаҳкор кардан айб аст. Ин хай эҳтиёт нашуд, худаш мегӯям, монда шуда, хобаш бурд ми ё ягон чӣ шуд ми, ин тақдир мегӯем. Акун мо чӣ мегӯем? Тақдир ҳамин будааст. Устод, кӣ занг зад ба шумо? Ҳамон шаб телефона паст кара хорафтагӣ, бачаҳо занг задагӣ, ман гирифтагим не. Соати саҳар дар боза тақтақар шуд. Бором агар ҷӯраҳои ғончигиш будааст. Баъд телефон шуд, ҳа, телефон шуд. Парвизбек буд ми, Кенҷабой буд ми, намедонам, хел садама шуду. Ман гуфтам: «Худошон тинҷ ми?» «Ҳа, тинҷ шуд, Демирбек сал вазминтар, биёед», гуфтам. Унҷо ҳама тамом шуда будааст. То ман омадана намедонистам. Суҳбат кара, хандида хандида омадем бо. Яъне аз Ғончӣ то Хуҷанд омадана? Хай, ҳамин хел кора кун. Ман ҳамин сол барои набераҳо наҳор ба баромадем. Ҳафта як соат халқ ба хизмат мекунем. Ҳамин сол, яъне соли 2025? 2024 охираш ба камтар сар кардему 2025. Устод, то ҷое ки медонам, дар мактаби мусиқӣ ҳам кор мекунед, ҳа? Ман роҳбари мактаби Роҳбари мактаби мусиқӣ ҳанӯзам? Ҳанӯзам. Чанд сол инҷонеб? Аз соли 2011. Машғулияти шумо фақат ҳамин роҳбарӣ дар Чӣ ба, дарсам ҳаст, талабаҳом ҳаст. Талаба дорам, шашта талаба дорам, 12 соат дарс тарбия мекунем. Устод, дар хона мабодо чорво ҳам ҳаст? Пеш буд чорво. Пеш қишлоқ бечорво намешуду. Лекин Дамирбек соли охир: «Дадаҷон, ҳа кун, инҷо ҳавлӣ харида буд», гуфт ки ғун доред, чо менед, ҳамин чорвоя чо мекунед, чорвоя чо мекунед? Ҳамин чорвоям ахир якта гов монда буд, нест карда будем, мебиёем гуфта. Хай кун, насиб ҳамин хел будасте. Ман шӯхӣ карда мегуфтам, ки бачаам ҳам ҳавлид ба рафта, чорта гӯспанд мепоям, и вай пӯш ба истода намешавад, ҳамсояҳо намемонад. Мегуфт: «Ҳозир бинам, кун, ҳамсояҳо ҳамаш гӯсфанд доранд, мурғ доранд». Ҳамин хел аз сурудҳои Муҳиддин Ғозиев мехонам ман, як ду се сурудишона, акои азизима. Имрӯз дар барномаи мо мабодо мехонед, устод? Пурсидан айб надорад. Ман, Маҳмудҷон, биёед, ман азоб натед. Суруд хонда вай кора, ин корое ки ман мерам козир, ҳамаш аз маҷбурӣ. Ман гуфтам, ки вақте ки Дамирбек саҳна баромад, ман дову дастгоҳ ғун дошта будам. Бачаам саҳна аз они ту, ман дига намехонам, гуфта. Пештар маъракаҳо ба ҳамроҳ мерафтем, ҳоли майда буд, инҷо мехондам. Баъд баъде ки ҳамин сал номаш баромад, ман вай ба халал намерасондам, наки ҳамроҳаш тӯй ба маърака мерафтам, мешиштам. Баъд охир охир умуман намерафтагӣ шудам. Ин корро ҳозир маҷбуре кун, маҷбур ки ин корро кунам. Дига соҳаи ваи даромад нест, манбаи даромад нест. Баромада ҳозир якун мисол одамо кор мекунанд Россия, маҷбур шудем, вақтиш ба рафтем. Ҳозир якун вай сину солу саломатӣ. Саломатӣ намебардорад. Набошад, кори ҷисмонӣ бошуда, адастам биёд, карда мегирам, лекин саломатӣ наметиҳад. Хай кун, насиб бошад, мана аз ин исин. Барои баромадан ё барои шинохта шудани Дамирбек хеле маблағи зиёд сарф шудааст, устод? 10 сол Россия ман мусофир шудагӣ. Барои Дамирбек? Якта мусиқӣ кардан, ина фақат ҳамин ҳофизо медонад, чанд пул меистад. То Дамирбека худаш кор кардана, як сол рафта омада аппарат хирд дода будам, усилитель. Дуюм сол рафта клавиш хирд додагӣ, тамбур. Ва ин бемаблағ намешавад. Баъд оҳиста оҳиста хай ҳамин сабто сар шуд. Ман охирон бор соли 2010 рафта бошам, аз 2011 ин тараф, он тарафаша худаш худаша дида хел коро мекард. Устод, дар муҳоҷирати меҳнатӣ бо чӣ кор машғул будед? Хай, стройка. Дар сохтмон? Сохтмон кор мекардем. Рафти аз афсона берун, безамон аз ҷаври гардун, дар ғамат аз чашми ёрон мечакад хун, мечакад хун. Во дареғи зиндагонӣ, во дареғи комронӣ. Худо хоҳад, агар насиб бошаду. Вай шавад, ин дафъа ман ҳамин суруди шумо бо хонда метиҳам баъд. Қабул. Худованд ба ҳамон рӯз тезтар расонад. Аслан дар бораи ҳамин тарона гуфтем, ман як таронаи муштараки шуморо бо Шодравон дидаам. Аслан ё бо буд? Оҳанги зиндагӣ. Оҳанги зин. Ваям ҳамин пеш аз консерти Душанбе мондан хона рафту, дадаҷон, як Хуҷанд мерим. Ман гуфтам, Хуҷанд гарм чӣ кор мекунем, бачам? Э, савор шавед, савор шавед, ман шумо як кафеи салқема мебарам, гуфта омада, рост ҳамон хонаи Зайниддин бурд. Ки ними раҳба гуфт, ки мамина чор қатора як замзама кунед. Хондам, хайр, мондагӣ овози худашу то ҳамон ҷой замзама карда рафтем. Баъд даромадем, як марта хондам. Ана овози Зайниддин агар гӯдагар, устод, як бор дига хонед, гуфт. Дуюм марта хондам. Яки Дамирбек ба ҳамон дуюм марти хондагим шуд, мешад, бачам, гуфтам, ту гӯш кардам. Ман гуфтам, чӣ? Гуфт, ки дадаҷон, як ду се марта хонда такрор мекардид, бо хушрӯ мебаромад. Акун инҷоба вай кунед, гар як хел садоҳо набаромадагиде, садоҳои ҳарфо ҷошо баромадагиш не. Вай акун аллакай усто шуда буд, ин чизоба чизоба усто шуда буд. Ҳамон ҷо ман ба замечание дода буд, ки ҳамин хел кардед. Ҳамин чизо хотир ба шумо гуфтед, хотирам ба омад. Ҳам мо ду кас ҳами як таронаи хондагӣ. Чано як тарона. Нақшашо бисёр буд. Ман мегуфтам, ки бачам, сурудои мана, худо хоҳад, аҳмин чоқ, аҳмин сол эсин сурудои шумоя мехонам, гуфта, падарҷона хонд. Баъд суруди рӯмоли сарат гиҷимдора хонда буд. Хай, ин як суруди мана бояд сарояма акнун тайёр карда буд, мана Муҳсинҷон хонд. Муҳсинҷон боям ман гапама гуфтагӣ, ино вай суруда аз дига мехонам. Бояд гӯям, ки алон Муҳсинҷон, дӯсти азизи мо Муҳсинҷон Расулов, паси кадр ҳастанд ва барои сабту таҳияи барномаи имрӯзаи мо саҳми Муҳсинҷонам беандоза. Барои ташкили анами кор саҳматона гузоштед, раҳмат. Пешравии бепоёнро мехоҳем ба Муҳсинҷон. Хайр, раҳмат, Маҳмудҷон. Раҳмат, устод, омадед. Умед мекунам, ки ин охирон омадани шумо не. Худо хоҳад, иншоалло. Минбаъд бе ёрдами Муҳсинҷон худамо занг мезанем, худамон даъват мекунем ва диламо пур, ки худо агар хоҳад, шумо не нагуфта омадан мегиред. Мо барномаҳои аҷоиб сабт кардан мегириму манзури тамошобинонатон тамошобинон мегардад. Бисёртар шавад. Барори кор шумо, писарам. Саломат бошед, устоди азиз. Хуш омадед, хуш омадед. Тансиҳат бошед, хонаобод бошед. Ягон камбудӣ бошад, албатта ки мо узрхоҳӣ мекунем ва мегӯем, ки камии моро ба ҷои пур бидонед. Дар анҷом як чиро аз ҳар кадоми шумо илтимос мекунем, хоҳиш мекунем, ки аз Худованд талаб кунед, ки охирати бародари арҷуманди мо обод бошад, рӯҳашон ҳамеша шод бошад.